салом дӯстон, хуш омадед ба канали Ишқи Нотамом. Дар видеои имрӯза ҳаёти ҳақиқии инстаблогер, актриса ва ровии шинохтаи кишвар Сабринаи Назриро пешкаши шумо мегардонам. боварӣ дорам ки дар видеои имрӯза маълумотҳоеро пешкаш мекунам ки то ҳол нашунидед. ҳатман то охир тамошо кунед ва дар канали мо обуна шудан, дар видео лайк гузоштанро фаромӯш насозед. тамошои бо фароғат. Сабринаи Назрӣ 15 январи соли 1990 дар шаҳри Душанбе чашм ба олами ҳастӣ кушодааст. Дар оилаашон 4 духтар ҳастанд ва духтари хурдӣ Сабрина аст. падари Сабрина корманди мақомоти корҳои дохилӣ буд. модараш бошад ҳамшираи шавқат шуда кор мекард. баъди ба нафақа баромадани падараш зиндагии онҳо хело ҳам душвор шуд. модараш кор мекард, аммо маошаш барои як оилаи калон камӣ мекард. Сабрина бисёр рӯзҳои душворро аз сар гузаронидааст. худи Сабрина мегӯяд ки вақте дар мактаби миёна мехондам, як пойафзолу либоси мактабиро ҳамроҳи апаам мепӯшидем. Сабрина мактаби миёнаи рақами 95 шаҳри Душанберо то синфи 9 хонда, синфи 10-у 11-ро бошад дар мактаби рақами 87 хондааст. дар баробари мактаби миёна хонданаш боз дар телевизиони Сафина кор мекард. соли 2014 бошад дар шаҳри Чита соҳиби ҷоизаи ҷаззобият гардидааст. Сабринаи Назрӣ баъд аз хатми мактаби миёна ҳуҷҷатҳои худро дар Академияи Вазорати корҳои дохилӣ супорид ва академияро бо сари баланд хатм кардааст. баъд аз хатм кардан 1 сол дар Вазорати корҳои дохилӣ кор карда ва баъд ба бозраси давлатии автомобилӣ ба кор даромадааст. Сабрина аз хурдӣ дар байни мардум баромад карданро дӯст медошт. ӯ мехоҳад ҳамеша дар чашми мардум намоён бошад ва ҳамин хел ҳам ҳаст. ҳамаамон медонем ки дар тӯю маъракаҳо ровӣ шуда кор мекунад. Сабрина дар бисёр филмҳо нақш офаридааст. инчунин соҳиби хона ва мошини шахсии худаш ҳаст. ба гузашти вақт Сабрина бо писари номаш Абдулло шинос мешавад ва тӯли чандин моҳ ишқварзӣ карданд, яъне якдигарро дӯст медоштанд ва 23 декабри соли 2020 тӯи арӯсии Сабринаву Абдулло дар тарабхонаи Якасарой баргузор гардид. дар тӯи Сабрина тамоми сарояндаҳои машҳури тоҷик сурудхонӣ карданд. наворҳои тӯи онҳо тӯли 1 моҳ тамоми шабакаҳои интернетиро фаро гирифтанд. шавҳари Сабрина соҳиби яке аз барбершопҳои машҳури Душанбе аст. айни ҳол Сабрина бо шавҳараш дар хонаи шахсии худаш зиндагӣ доранд. аз аксҳо ва постҳое ки дар инстаграмаш мегузорад маълум аст ки хело ҳам зани хушбахт аст. Сабрина дар саҳифаи инстаграмаш зиёда аз 722 000 обуначӣ дорад. силкаи инстаграмаш дар описанияи видео. марҳамат дар омада шумо ҳам обуна шавед. дӯстони азиз, инак навори имрӯзаи мо ҳам ба анҷом расид. боварӣ дорам ки як каме ҳам бошад маълумотҳои нави пешкаши шумо кардам. ҳатман дар канали мо обуна шудан ва дар видео лайк гузоштанро фаромӯш насозед. дар давоми видео якчанд аксҳои Сабринаи Назрӣ ва шавҳарашро мегузорам. касое мехоҳанд марҳамат то охир тамошо кунед.